салому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Духтаракон, ма як нуқтаи савдоро боз шуморо тавсия метиҳам. Борошон арзонай ай 25 сомон сар мешавад духтарако. Баъд рақамҳои савдогарам ҳастай. Шумо агар хоҳен доставкатона мекунанд. Хулас бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12-ум дарвоза 8-ум қатор духтаро, ина 8-ум қатор. Беҳад буракҳои хушрӯ доранд. Инаи брижачаҳошона диден, ҳамино ай 25 сомон сар мешавад. Ҳамаш ай 25 сомон. Ана ай 25 то 50 сомонара брижача ҳастай. Качествоошам қа хушрӯ двухниткаян материалошон. Мана иёша бинен 25 сомон ҳам духтарона, ҳам бачагона. Беҳад фасон, хушрӯ. Баъд нехе брукои мактабиам доранд. Касоне ки брукои мактаби кофта буден, марҳамат. Ё чандам бруко? 70 сума доранд, 80 сума доранд, 60 сума доранд. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бо шумо ҳастам старший директор компанияи Фаберлик Халилова Шаҳло. Ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ана мехал зарплатаҳои калона соҳиб шудан ба ҳаматон ба ёрдам мекунам духтаро. Дар хона нишаста тариқи телефон онлайн. Обучение, регистратсия аз тарафи ман ҳамаш бепул барои шумо. Вақте ки шумо командаи ман ба регистратсия мештон, директор мештон, ана мехал колечкаҳои тилло аз тарафи ман падарка карда мешавад. Боз аз тарафи компания ҳамин каталог мехал аксияи беҳтарин мондаги 1 миллион рублей главный приз духтаро. Шитобед то дер накунед. Марҳамат духтарако. Хулоса хебрукакоям ҳастай. Баъдан аними двойкошон хушрӯ духтаро. Ё ай чанд сола то чанд сола? Синфи 1 сар мешад то 4-5. Аз синфи 1 то синфи 4-5 будай. Нархшон 100 сомон бинен. Вилветакай хушрӯай. Ина расветкошон духтаро. Двойкаян ҳамашон. Мана каседа ки дар кор бошад, марҳамат биёен. Рақамошонам ҳаст. Бо ай пеш бинен, боварӣ дорум махултон мешавад, сифатакаш нағзай. Ана баъд бо двойкора бинен. Двойкошон аз 50 сомон сар мешавад. 50 сомона кадома? Кадома? Намино? Ина ами? Ино? Ино 40 сом 50 сом. Мана бинен 40 сом 50 сомон. Чандта расветка дора. Расветкошон ҳамаш хушрӯбай бинен. Бо кори дастӣ доштай диден. 40 сом 50 сом. Инаи моделиш бо дигар хелай. Инош дигар хелан. Ҳамаш ҳам фасон. Ай тараф чи? Ряди поён. Ана спартифика чанд сумай? Спартифика чанд сумай? Бомберо 80. Ина нигоҳ кунед. Бомберо 80 сомонӣ ҳастай. А инаи спартифика чи? Инаи дита 100 сомон. А инош чи? Ё 80 сум 90 сум. Ина 70 сум 80 сум. Хоса борошон хушрӯай духтаро, качествоошам худчонам. А и чанд сумай? Ё 90 сум. Ана 90 сомон. У ҳеҷ намешавад. Шута мепӯшонен кудакда. Ина бачагиёшам ҳастай. Ё чанд сумай? Спартификора бинен духтаро, качествоаш зур. Мана 100 сомон. Ай безрукавка чи? Ино 100 сомони. А у кожинка чи? Уам 100 сомон бинен. Чиқа хушрӯай качествоашон. Ана баъд бо ҳастай ай ана ин двойко. Ё чанд сомон? Мана 100 сомон. Чандта расветка духтарако. Бинен ҳамаи расветкора иҷода пайдо карда метавонен. Хулас бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12-ум дарвоза 8-ум қаторай. Мана биёен ай пеш бо борошона бинен. Бор бисёрай. Ина бинен қафо ба қафо ҳамаш амино бороян. Бо нархҳои арзон дода истиян. Мана